Афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи «Хоби ширин» барои бачаҳои азизу ширин аз Радиои Тоҷикистон. Духтар подшоҳбачаро дида гуфт: «Ба ин ҷо парранда биёяд, пару болаш, чаранда биёяд, зери пояш месӯзад. Шумо барои чӣ омадед? Агар аз ҷонатон сер нашуда бошед, ҳарчи тезтар равед, равед». Подшоҳбача мақсади омаданашро гуфта дод. Духтар гуфт: «Бисёр кори мушкил ба саратон афтодааст. Хайр, инҳоро дар ин ҷо монеду худатон рафта, ҳо дар таги анавай кӯпрук пойда истед. Ҳамин замон соҳиби ин қалъа меояд. Агар қувват дошта бошед, баромада ҷангед, ман ба шумо ёрӣ мерасонам». Подшоҳбача ба таги кӯпрук даромада поида нишаст. Як маҳал дев асп давонда, чанги заминро ба осмон бароварда омад. Асп омада дар пеши кӯпрук таққи истод. Подшоҳбача дид, ки дар болои асп як дев нишастааст, пояш дар замину сараш дар осмон, чашмҳояш даҳони шоҳкоса барин суб сурх, хунаш ҷӯшидагӣ. Худ ба худ гуфт: «А, аз дасти ин балои замон халос шудан гумон аст». Дев аз асп фаромада: «Поҳ, поҳ, обӯи одамизод! Кадом аҷал расида ба ин ҷо омад? Канӣ, канӣ вай, ки ман ба таги як дандона монда равғанашро барорам?» гуфт. Подшоҳбача дид, ки аспи дев дум надорад. Хурсанд шуда гуфт: «Ман тоямро кофта омадам. Ана ҳамин аспи ту, ин тои ман аст». Дев оташин шуда ба бача часпид. 7 шабу 7 рӯз гӯштин гирифтанд. Подшоҳбача беҳол шуд. Духтар инро дида, як халта арзанро оварда, ба таги пои дев рехт. Дев таппе карда афтод. Подшоҳбача каллаи девро аз танаш ҷудо кард. Баъд подшоҳбача аспу се духтари нозанинро гирифта, ба роҳи ватан баргашт. Омаду омад, ба ҳамон сероҳа расид. Инҷо бародарҳояш ба хотир омаданду дар сари сероҳа чодар зада, ба духтарҳо гуфт: «Шумо ин ҷо бошед, ман бояд бародаронамро ёбам». Ҳамин тавр духтаронро монда, аз пайи акаҳояш рафт. Аввал ба роҳи рави зуд баргардӣ равон шуд. Рафт, рафт, ба шаҳре расид. Ин вақт сахт гурусна монда, ба як ошхона даромад. Даромада дид, ки як кас ба таги дев алаф монда истодааст, ба бародараш монанд. «Аҷабо, одам ба одам ин қадар монанд мешудааст», гуфт дар дилаш. Боз фикр кард, ки мабодо акааш набошад. «Не», гуфт боз дар дилаш, «чӣ хел писари подшоҳи мамлакат гӯлахи алавмон мешудааст? Эй бародар, инҷо биё», гуфта, алавмонро ба пешаш хонд. Алавмон наздик омада, ӯро шинохта, оғӯш кашида давиду гирьякунон рӯяшро ба рӯяш молида гуфт: «Дар ин роҳи дароз ҳар чӣ доштам, тамом шуд. Ҳунаре надоштам, ки истифода кунаму музде ба даст оварда зиндагӣ кунам. Муҳтоҷӣ маро гадо кард, додарҷон. Соҳиби ҳамин ошхона одами хуб будааст, маро ба хизмат гирифт. Ҳар рӯз аз пагоҳ то бегоҳ дар таги дев алав мекунам, музде медиҳад. Рӯзам гузашта истодааст, вале он музд чандон зиёд нест, ки пасандоз карда, аспе харида, савор шуда, роҳи ватанро пеш гирам. Дили подшоҳбача ба акаш сӯхт. Ӯ соҳиби ошхонаро пеши худ хонда фаҳмонд, ки гӯлахиаш дар асл писари подшоҳ аст. Баъд соҳиби ошхона ҳайрон шуда, ҳамон замон алавмонашро ба ҳаммом фиристода, баъд либосҳои қиматбаҳо ба ӯ пӯшонда, бо хушу хурсандӣ гусел кард. Баъд аз ин акаву ука ба ҷустуҷӯи бародари миёна рафтанд. Рафтанду рафтанду ба охири роҳи равӣ дер мегардӣ расиданд. Роҳ хеле дароз буд. Хаставу кӯфта шуда, қадре дам гирифтан хоста, ба як чойхона даромаданд ва чойхоначӣ як чойнони гарм гуфта садо бароварданд. Дар ҷавоб овози шиносе ба гӯшашон расид: «Ҳозир, ҳозир, меҳмонони азиз!» «Оҳа, ин овози бародарамон ку?» гуфт акаи калониаш. Хизматгори чойхоначӣ нону чой овард. Ӯ дар ҳақиқат бародарашон буд. Оғӯш кушода вохӯрӣ карданду ҳол пурсиданд. Саргузашти акаи миёна аз саргузашти акаи калонӣ фарқе надошт. Гашт, гашт, бенаво шуду аз гуруснагӣ мурдан нахоста, дар ҳамин чойхона хизматгор шуд. Подшоҳу бача хӯҷаини акашро пеши худ даъват карда, ба ӯ фаҳмонд, ки хизматгори ӯ дар асл писари подшоҳ аст. Хӯҷаин ҳайрон шуда, ҳамон замон хизматгорашро ба ҳаммом фиристоду баъд либосҳои гаронбаҳо ба ӯ пӯшонда, бо хушу хурсандӣ гусел кард. Афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи «Хоби ширин» барои бачаҳои азизу ширин аз Радиои Тоҷикистон. Хобатон ширин барад.